Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон TJK. Дӯстони азиз, имрӯза навори беҳтарин. Фақат Opel Astra-ҳоро бари шумо тайёр кардагим, яъне ки навори беҳтарина. Хоб пешкаш шумо мегардонем. Нафароне ки мошинаҳои фурӯшӣ ё ки техникаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан чизе ки дошта бошед дӯстон, ҳатман дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дӯстони азиз, дар ҳамин WhatsApp суратҳои қатъи маълумотҳои пуррааш роя кунед. Реклама кардан мошинаҳои шуморо дар 4-5 канал дар Instagram реклама мекунем, бо хости аввал фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро по-братски бизанед. Зиёда аз 13 та эълон аст ки якта Opel Astra F ҳастай караван, яъне ки асталниш ҳамаш Astra-ҷи караван хачибег седан мебошад. Бо диққат тамошо кунед. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир, марҳамат. Боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонатон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. Нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. Рақамҳои WhatsApp мондаги ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим TJ метавонед муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Opel Astra F ҳастай дар кузофи караван, солаш 1996. мотор объём 1.6 мебошад. Коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки кузофаш тоза, мотор, коробка, ходовой сатфоида, калпакам дорад, яъне ки дискҳои пластии 4 та балони пачка дорад. мошин хулоса гуфтагии дӯстон ки лук ҳам дошта будааст. краскаш нав кардагӣ, яъне краска дорад неста, қарор дорад дар ноҳияи Фарход. 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 37 мега боз савдо мешавад. 2 та рақам дорад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ мондагӣ метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошина аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, навори Astra-ҳо оғоз шид. марҳамат лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канал обуна шавед. Opel Astra дар кузофи хачбег ёфтем. бениҳоят састаи тоза, солаш 1998. мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр. кондитсионер кор мекунад. дари пеш электропакет мебошад. коробкаш механик. марҳамат дӯстон, нархи мошина 53 000 сомон меяд ки боз гуфтагие ки савдо мешавад, яъне ки савдо дар назди ҳамин мошин. фақат документҳои солонааш бучидаган. марҳамат дӯстон, 53 мега боз савдо мешавад. дар рақамҳои 404 99 99 49 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари Astra-ро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо боз Astra-ҷи хачбек, солаш 1999. мотор 1.6, коробкаш механикаи ҳолатиш беҳтарин, кузофаш тоза, 4 диска балон пачка, краскаш серебрисный, фақат 2 та сурат дорад. дӯстони азиз, нафароне ки мисол Astra-ҷи хар бошед, бо нархи дастрас қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43 000 сомониш мега боз камтарак савдо мешавад. дар рақамҳои 879 36 06 06 марҳамат ба ҳамин рақам дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари Astra-ро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо боз Astra-ҷи хачбек, солаш 1999. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 та балони пачка, дискҳои простой, дискҳои пристрин дӯстон бахшиш,
салоншам тоза, мотор, коробкаи ходовой садфоиза сарошна гуфтага ки қарзи дорум бо нархи арзон фурӯхтаи ҳамеша. Нархи Астраҷи бошад 45000 сомониш мега ки боз гуфтагиай савдо мешавад. дар рақамҳои 918 99 66 60 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи сабашон пурсона шавед дӯстон ва аз номи сомонаи мо арзон теҷуки ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо маромад Opel Astra-G дар кузофи караван солаш 1998. мотор 1.6, коробкаш механикаи ҳолаташ беҳтарин, краскаш сабсафед, балнош 70-80% ҳастанд. дута дари пеши электропакет мебошад, газу бензин кор мекунад, салоншам тоза. хоб қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон. нархи мошина 50500 сомон мега ки боз камтарак савдо мешавад гуфтаги дӯстони азиз. нафароне ки Astra-G караванхар бошед бо нархи дастрас 98 сол, ҳолаташ беҳтарин, краскаш сабсафед, дар рақамои 008 92 36 36 ба ҳамин рақам ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак шашумин эълони мо маромад Opel Astra-G дар кузофи хачбек солаш 1998, мотор объем 1.6 16 клапана, элеганс 4 дар электропакет, бакавой лук бакавой дошта будааст, яъне ки бакавоиш арак бакавой гуфтага, лук кондисионер ҳамааш кор мекунад. документош 8 моҳи дигар срок дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр, ягон камбудӣ серьёзӣ надорад. задагӣ нестаи пӯшидагиам надошта буда, чашкиёш варид надорад, 100% муомила дорад гуфтага. нархи мошин 53700 боз арзон мешавад гуфтага дӯстони азиз. хоб қарор дар шаҳри Душанбе газ танҳо бензин меравад. дар рақамои 94 02 08 08 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо Astra-G хачбек соли баромадаш 2001, мотор объем 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Astra-G яъне ки навори имзо бисёраш Astra-G хатбек шудагиай, танҳо бензин яксола пура ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр, кузофуш тоза. маромад дӯстон, нафароне ки Astra-G тоза гуфтагӣ бинед, 2001 сол, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошини холас дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки ягон камбудӣ надорад. дар шаҳри Душанбе нархи Astra-G дӯстон 65000 сомониш мега. дар рақамои 935 88 82 32 ба ҳамин рақам ҳатман дар тамос бороед. дӯстони азиз, нафароне ки Astra-G кондисионердор гуфтагӣ маромад солаш 1999, мотор 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, кузофуш тоза, мотор, коробкаи ходовой 100%, хоб кондисионераш кор мекунад, ҳолаташ беҳтарин, утилизатсия кардагӣ тайёр. алиша мешавад ба ягон мошинҳое ки мисол аз нархҳои ин арзонтарак бошад, ба мошини арзон қади алиш мешавад. қарор дорад Astra-G дар шаҳри Душанбе, дута дари пеш электропакет, балнош 80-90% ҳастанд. нархи мошин бошад 55 мега, боз савдо мешавад гуфтага дӯстони азиз. дар рақамои 887 72 68 68 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи сабашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак нуҳумин эълони мо боз як дигар Astra-G дар кузофи караван бо нархи арзон ёфтем. солаш 1998, мотор 1.6, коробкаш механикаи 1 моҳи дига ҳуҷҷат дошта будааст. кузофуш тоза, краскаш серебрисни 4 балони 80% дошта будааст. мотор, коробка ходовой соз, газу бензин кор мекунад, гази евро 4. маромад дӯстон, Astra-G бо диққат тамошо кунед, беҳтарин нарх мебошад, 98 сол, нархи мошина 48000 сомониш мега дӯстони азиз. дар рақамои 078 00 95 95 нафароне ки Astra-G хар бошед бо ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари Astra-G-ро аз худи сабашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, марамат боз аз стратеҷии караван 1998 сол моторобиём 1.616 коробкаш механикай танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад, утилизатсияам дошта будааст. Дӯстони азиз, қарор дорад гуфтем дар шаҳри Душанбе нархша 50 ташмега боз савдо мешавад. Нафаҳмед ки аз стратеҷӣ гуфтагӣ бинед 50 000 сомон боз муомила дорад гуфтагай. хоб бензини холӣ гуфтем 1998 сол 4 баллони 70-80%, нархша 50 та дар рақами 988 00 44 ва 33 ба ҳамин рақам ҳатан муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки боз чӣ хеле мошин мехоҳед, дар комментария бинависед кадом мошинро ҳамин хел як навори хуб карда барои шумо пешкаш кунем. ҳатман дар комментария бинависед. ва ба нафароне ки ҳамин дӯстони азиз наворҳои мо маъқултон шуда бошад, дар комментария арзон теҷики ба пеш нависед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Astra G дар кузуфи седан 2009 сол моторобиём 1.6 коробкаш автоматик танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дошта будааст. дӯстон, кондитсионер яхкор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. балечкои Astra G дӯстон, марамат Astra G яъне ки ҳамин қадар тоза мешавад. коробкаш автоматик қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе 4 баллони пачка дорад. утилизатсияам кардагӣ тайёр. хулас мошин бе ягон камбудӣ. нархи мошина 77 000 сомониш мега. дарож электропакет нархаш 77 та. марамат дӯстон, дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак 12-ҳумин эълони мо Opel Astra G дар кузуфи караван соли баромади 2001 мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. ягон камбуди хулас надошта будааст. илтимос гуфтаga ки беҳуда занг назанед. аввал маслиҳат накунед, баъдан занг бизанед. мошин кондитсионераш кор мекунад. ҳуҷҷат ва утилизатсия дошта будааст. нархша 68 та мега. танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар рақами рӯи экранда 937 36 36 37. марамат Astra G харҳо 68 мега савдо мешавад. дар рақами рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, охирон эълони мо Opel Astra G дар кузуфи хатчбек соли баромадаш 1999 моторобиём 1.6 коробкаш механикай танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтаga ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 7 сол шуд, як даст кашти сай, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. утилизатсияам кардагӣ тайёр. 4 та баллони нав дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 39 таш мега. нархи охириша дига савдо намешавад. дар рақами 887 76 35 35. марамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ҳазор раҳмат барои дастгирдон. зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстони азиз, то навҳои оянда. худоҳафиз.